гармии ҳавои рӯзҳои охир ба обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва баландшавии оби рудхонаи деҳаи Зугванди ноҳияи Ишкошин боис гардида 4 августи соли равон сабаби омадани сел шуд. Дар натиҷаи офати табиӣ ҳудуди 50 бинои истиқоматӣ зиёда аз 4 километр роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта, муассисаҳои соҳаи иҷтимоӣ, боғу заминҳои кишоварзӣ ва дигар инфраструктураи деҳа хисороти ҷиддӣ дид. ҳодисаи офати табиӣ дар деҳаи Зугванди ҷамоати деҳоти Зонги ноҳияи Ишкошим аз рӯзи 4 август тахминан соати 17:30 дар натиҷаи якбора баланд шудани оби рудхонаи деҳа оғоз гардида, аз лаҳзаи нахустини сар задани офати табиӣ бо супориши бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади фавран бартараф намудани оқибати офати табиӣ комиссияи вилоятӣ таъсис дода шуда, ҷиҳати бартарафсозии оқибатҳои ин ҳодисаи нохуш техникаву механизмҳои зарурӣ сафарбар карда шуданд. худи ҳамон рӯз ситоди вилоятӣ таъсис дода шуда, корҳои бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ бо ҷалби техника ва механизмҳои роҳнигоҳдорӣ ва расонидани кӯмак ба оилаҳои зарардида оғоз гардида, вазъи ба амал омада зери таваҷҷӯҳи хосаи роҳбари давлат қарор дода шудааст. Бояд гуфт ки сокинони деҳа бо хӯроки гарм ва шароити хуби зисту зиндагонӣ таъмин гардида, ҳар яке онҳо ба сарвари давлат ҷиҳати дастгириҳои пайваста ва ғамхориҳои беназир арзи сипос ва миннатдории самимӣ баён намуданд. тибқи супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳия ситоди доиму амалкунанда таъсис дода шуда, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Бадахшон ва роҳбарони раёсату идораҳо дар маҳалли офати табиӣ бо сокинон суҳбат намуда таъкид намуданд, ки дар кӯтоҳтарин муҳлат вазъи ба амал омада бартараф карда мешавад ва аҳолӣ аз офати табиӣ зарардида ва зери хавф қарор дошта тибқи супориши роҳбарияти давлат ба ҷои бехавф кӯчонида шуданд. хушбахтона дар пайи офати табиӣ ҳодисаи фавт ба қайд гирифта нашудааст ва дар пайи фаромадани сел ҳудуди 50 хоҷагии деҳа зарар диданд. иттилоъ дода шуд, ки дар маҷмӯъ дар деҳаи Зугванд 111 хоҷагӣ ба шумули 968 нафар аҳолӣ истиқомат намуда, масоҳати замини киш 33 гектарро дар бар мегирад, ки аз ин 14 гектар замини назди ҳавлигии сокинон буда, 8 гектари замин зери кишти картошка қарор доштааст, ки пурра хароб гардид. ба зами ин дар натиҷаи рух додани ҳодисаи табиӣ зиёда аз 4 километр роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта осеб гирифта, хушбахтона хатти интиқоли нерӯи барқ зарар надидааст. дар натиҷаи якбора гарм шудани боду ҳаво сатҳи об дар маҷрои деҳаи Зугванди ҷамоат деҳоти Зонги ноҳияи Ишкошин баланд гардида, аз маҷрои муқаррарӣ берун баромада ба тарафи деҳа рахна гардид. дар натиҷа роҳи мошингард, заминҳои хоҷагии кишоварзӣ ва инчунин хоҷагиҳо зарар диданд. дар ҷои ҳодиса гурӯҳи корӣ кор карда истодааст, техникаҳо сафарбар гардиданд, корҳои бартарафкунӣ идома доранд. ёдовар мешавем, ки ҷамоати деҳоти Зонги ноҳияи Ишкошим аз ҷамоатҳои дурдасти ноҳия буда дорои 5 деҳа, 6000 нафар аҳолӣ ва 600 хоҷагӣ мебошад ва ин мавзеъ аз сатҳи баҳр дар баландии зиёда аз 2800 метр қарор дорад.